Ба холи ҳиндуи он турки Широз намебахшам хасу хори Бухоро, намебахшам ба садҳо ишваю ноз Самарқанди азизу оламоро. Ҳазорон дард дорам аз Самарқанд, ҳазорон доғ дорам аз Бухоро. Ба рӯҳи Рӯдакиву Ибни Сино, ба рӯҳи Рӯдакиву Ибни Сино, ба тоҷу тахти Сомонии воло, ба хишти қасри шоҳи зинда савганд, ки моем аз Самарқанду Бухоро. Ба рағми ин ҳама дору мадоро, Душанбе мешавад рӯзи Бухоро, Бухоро мешавад рӯзи Душанбе. Кунад тадбир ҳақ тақдири моро. Дар олами сангин дилу бемеҳру мадоро шоир ба чӣ кор ояду шеъраш ба чӣ кор?